جون چیکار کنم که جبران خیلی اینجا شهری مردم من هیچ کنم نمیشناسم نمیدونم من اینجا میبینم اینجا خواه میرم سهر رو خزم میرم مگزین به مگزین میگم. السلام علیکم برادران و خواهران گرامی، امیدوارم صحت و سلامتید ان شاء الله. برادران و خواهران گرامی، الحمدلله در یک شبانه روز من 893,000 سوم جمع آوری آورده. онҳое ки кӯмак карден, дастгирӣ карден, лайку комментария ва наворо ба дигарон равон карден, аллоҳ аз ҳар яктаи шумо розӣ бошад. алҳамдулиллаҳ дар якҷоягӣ мо метавонем як модар, як хоҳар, як бародара дастшона бигирем. аллоҳ аз ҳар яктаи шумо розӣ бошад. салому алайкум бародаро, хоҳаро, апоҳо. ман ҳамун зане ҳастам ки дар Киевский вокзал ҳамсоя надорам ки ҷамъ кунам барам хонаводар кунам. розигии парвардигор ман акай таҷмуслим гирифт, видео кард, ҳамаи шумо диде. бародаро, апоҳо, хоҳаро, ман аз ҳамаи шумо миннатдорам ки дар картаи ман 893,000 сум ҷамъоварӣ овардааст дар муддати кӯтоҳ. ҳазор раҳмат барои ки дастгирӣ мана карде. ман аз ҳамаи шумо миннатдорам. ман боварӣ надоштам ки ман дар ҳамин муддати кӯтоҳ ин қадар мана дастгирӣ мекунӣ. ҳазор раҳмат барое ки дастгирӣ кардеву ба ман занг задеву аз ҳоли ман пурсон шуде. ҳазор раҳмат барое ки кӯмак карде. худованди карим парвардигор ҳар якадитра хайртона қабул куна, умротона дароз куна. ҳазоро ман миннатдорам. худо барортон ки аллоҳу акбар. бародарон ва хоҳароне ки дар комментариҳо гапҳои қабеҳ мезанен, туҳмат мекунен, дашном мекунен, аллоҳ ҳар яктаи шуморо ҳидоят кунад. бовар кунед хеле дарднок аст. намедонам модаре ки эҳтиёҷ ба кӯмак дорад, муроҷиат мекунад, мехоҳӣ кӯмакш кунӣ ва ин хеле шахсое ки заҳрчакон ҳастанд пайдо мешаванд, заҳршона мечаконанд, дигар хуши ҳамун кӯмак кардан мепарад. охир бародарон ва хоҳарони гиромӣ, алҳамдулиллаҳ кӯшиш мекунем то қадри имкон кӯмак кунем, лек пайдо мешаванд заҳрчаконҳое ки заҳршона мечаконанд. субҳаналлоҳ, бениҳоят ғамгин мешавед дар ин масъала. бародарон ва хоҳароне ки кӯмак мекунен, аллоҳ баракаттон меҳад. бародарон ва хоҳароне ки дар комментариҳо гапҳои қабеҳ мезанед, аллоҳ шуморо ҳидоят кунад. иншааллоҳ ки назди аллоҳ ҷавоб мегӯед. ҳар як кадамот. ташаккури зиёд онҳое ки кӯмак карден, дастгирӣ карден модара. салому алайкум ва раҳматуллоҳ. дӯстои азиз, салому алайкум. авиакасса проспект Мир чихеле ки шумо дар сомонаҳои Таҷ Муслим тамошо мекунед, Инстаграм, Ютубда. ман ҳамин бародари мо аст, Шодиёр. салому алайкум. зангҳо чӣ аст? муроҷиатҳои мардум бисёр аст, кам аст? мардум аз чӣ шикоят мекунанд? шикоят аз кассаҳое ки бисёртар онлайн мефурӯшанд, баъд онҳо чор мекунанд мардума. яъне ки нархҳоро 4-5 ҳазор ман шикоят аст. 4-5 ҳазор рубл арзон мегӯянд, мардум саросима шуда мегиранд. баъд билетҳои аэропортро нест, датаи ваз намеша, ваз ра надорад. нем қадар коррозӣ бисёр шикоят шуда истояд. шикоят амино ҳастанд. аз дигар авиакассо таърифҳо ҳам ҳастанд ки то шумо арзонтар нисбат дигар ҷо. бале, хай худо ро шукр, таърифҳо бисёранд, бо боварӣ, ҳама даволни, ҳама розӣ, ҳама даволни. худо нигаҳбон дӯстои азиз. ман ин бод кассаи проспект Мир.